сафари Эмомалӣ Раҳмон ба Москав, Кайр ва Бокӣ меравад. Эмомалӣ Раҳмон раиси ҷумҳурии Тоҷикистон бегоҳи рӯзи 23 июн ҷиҳати ширкат дар ҷашни 75-солагии ғалаба ба Москав сафар хоҳад кард. Абдуфаттоҳ Шарифзода, раҳбари маркази матбуоти президенти Тоҷикистон, дар таъйиди ин хабар ба Спутник Тоҷикистон гуфт: ҳайати расмие низ бо президент дар ин маърака ширкат хоҳад кард. Дар ин чорабинӣ президенти Тоҷикистонро вазири мудофиа Шералӣ Мирзо ҳамроҳӣ мекунад ва ҳам сафири Тоҷикистон дар Русия Имомиддин Сатторӣ ба ҳайат хоҳад пайваст, гуфт Абдуфаттоҳ Шарифзода. Қаблан дастгоҳи президенти Тоҷикистон хабар дода буд, ки Эмомалӣ Раҳмон аз ҳамтои рӯси худ барои ширкат дар гузашти низомии 75-солагии пирӯзӣ дар ҷанги бузурги ватанӣ даъватнома дарёфт кардааст. соли равон ба далели густариши маризии COVID-19 дар ҷаҳон, таҷлили оммавии рӯзи ғалаба дар Русия, ки ҳамасола рӯзи 9 май баргузор мешуд, лағв шуд. 26 май президенти Русия Владимир Путин бо судури як фармон эълон кард, ки ин ҷашн 24 июн таҷлил хоҳад шуд ва омодагӣ ба он дар шаҳри Москав, пойтахти Русия ва дигар шаҳрҳо шурӯъ шавад. далели интихоби ин санаро ҳам президенти Русия ба ин рабт дод, ки маҳз 24 июни соли 1945 нахустин гузашти низомӣ баргузор шуда буд. бино ба иттилои мақомоти Русия, дар гузашти низомии ҷашни 75-солагии ғалабаро сарони ҳудуди 20 кишвари ҷаҳон ҳузур хоҳанд ёфт ва низомиёни 12 кишвар: Молдова, Моғулистон, Сербистон, Тоҷикистон, Туркменистон, Чин, Озарбайҷон, Арманистон, Беларус, Узбекистон, Қазоқистон ва Қирғизистон дар он ширкат хоҳанд кард. Қаблан дафтари матбуоти Вазорати дифои Тоҷикистон хабар дода буд, ки 75 низоми тоҷик, аз ҷумла курсантҳои донишкадаи Вазорати дифоъ, афсарону сарбозони ҳангӣ таъминот ва идораи ситоди умумии нирӯҳои кишвар ҷиҳати тамринот тариқи ҳавопаймои низомии Вазорати дифои Русия ба Москав эъзом шуданд.